27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки Ваҳдат бинои нави беморхонаи марказии ноҳияро мавриди истифода қарор дода бо шароити кору фаъолият ва хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. бинои асосии беморхонаи марказии ноҳияи Шуғнон аз 3 ошиёна ва таҳхона иборат буда дорои зиёда аз 75 ҳуҷра, аз ҷумла 55 ҳуҷра барои бистарии беморон бо 45 кат, шӯъбаҳои кӯдакона, эҳё, ташхис, таваллуд, занона, ҷарроҳӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. инчунин дар ин ҷо гӯшаи гиёҳҳои шифобахш низ ташкил карда шудааст ки дар он бо истифода аз гулу гиёҳҳои табиати Тоҷикистон нӯшобаҳо омода карда мешаванд. миннатдории самимонаи кулли кормандони беморхонаи марказии ноҳияи Шуғнонро ба президенти маҳбуби тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки соҳиби ин гуна беморхонаи зебову замонавӣ гаштем. пеш мо дар бинои фаъолият доштем ки шароити хуби корӣ надошт ва аз ғамхориҳои президенти мардуми муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки соҳиби беморхонаи нав бо тамоми шароитҳои замонавӣ гардидем. майдони замини беморхона 1 гектар ва масоҳати бино 2419 метри мураббаъро ташкил медиҳад. беморхонаи марказии ноҳияи Шуғнон бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиқболи ҷашнҳои бузургу таърихӣ 28-солагии ваҳдати миллӣ ва 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маблағи 13 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. من یکی از جوانان خوشبخت این دیار بیشتاسا به نام تاجیکستان می باشم که طریق کوتا پرزیدنتی به دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا سال 2017 داخل شدم و آن را با موفقیت ختم نمودم. زاده ناحیه روشن جماعت دورترین برتنگ می باشم. سزاوار جای کار شده در پیشرفت علم طب تاجیک سهمگذار هستم. سرور انسان دوست و انسان پرور دولت تاجیکان ما نسل جوان دوران صاحب استقلال را به اندوختن علم و دانش و از خود کردن تکنولوژی معاصر ساحه طب دعوت می نماید. ما طبیبان که با سلامتی انسان سر و کار داریم باید تمام نازکی‌های طب را همه جانبه از خود نموده به خلق وطن خویش خدمت شایسته نماییم و پیوسته در تشکل جامعه عقلاً روحاً و جسماً سالم سعی و تلاش خواهیم نمود. ما جوانان صاحب معرفت بدخشان زمین شکرانه ادا می کنیم که دولت نوربار و ملت تاجدار و سرور غمخوار داریم. ضمن шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти соҳаи иҷтимоӣ соли 2024 оғоз гардида бо истифода аз масолиҳи баландсифат мутобиқ ба талаботи соҳа дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонида шудааст. дар ин муассисаи тандурустӣ дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз ҷумла ҷарроҳии умумӣ, рентгени рақамӣ, дастгоҳу ташхиси ултрасадо, сабти барқи дил ва таҷҳизоти нодири ташхису муолиҷа аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон бо маблағи беш аз 2 миллион сомонӣ харидорӣ ва насб карда шудааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои муассисаи тандурустӣ мушкили чандинсолаи аҳолӣ беш аз 14 000 нафараи ноҳияи Шуғнон дар самти дастрасӣ ба хизматрасонии муосири тиббӣ бартараф гардид. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо имрӯз сазовори як бинои замонавӣ беморхонаи марказӣ гаштем ки бо тамоми таҷҳизоти муосири замонавӣ таҷҳиза шудааст. ба пешвои муаззами миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгириҳои пайвастаи мо кормандони тиб изҳори сипос намуда барои солимгардонии миллат ва ташаккули ҳаёти солим саҳми арзанда хоҳем гузошт. мо кормандони беморхонаи марказии ноҳияи Шуғнон имрӯз соҳиби бисёр як бинои замонавӣ ва муосир гаштем. мо тасаввурам накардем ки соҳиби чунин шароити сатҳи баланди хизмати тиббӣ мегардем. аз ин рӯ ба созгузори соли ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фарзанди тиллои Тоҷикистон сипоси дуруди самимонаи тамоми кормандон беморхонаро мерасонам ва дар навбати худ кӯшиш менамоем ба оҳалии ноҳияи Шуғнон хизмати босифати тиббиро анҷом диҳем. шароити замонавӣ дар беморхона ки аз баракати сулҳу субот ва истиқлоли давлатӣ фароҳам омад акнун имкон медиҳад ки табибон дар он ташхису муолиҷаи бемориҳои гуногунро ба сокинон сари вақт ба роҳ монанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои суҳбати самимӣ бо табибон ва кормандони беморхонаи марказии ноҳияи Шуғнон барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонии тиббӣ ба сокинон ва муомилаи хуш бо беморон ба онҳо дастуру тавсияҳо доданд.
буданд. мавриди зикр аст ки ҳоло дар ноҳияи шуғнон 55 муассисаи тандурустӣ фаъолият дошта, дар онҳо беш аз 410 табиби бо таҷриба ба сокинон хизмати тиббӣ мерасонанд. саҳн ва атрофи бинои беморхона ободу сабзкорӣ гардида, бо насби чароғакҳои ороишӣ шабонгаҳ низ намои зебо дорад.